ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо ва кулли фарзандони Тоҷикистонро, ки берун аз кишвар кору зиндагӣ доранд, ба ифтихори соли нави аҷдодӣ, яъне Наврӯз, ки бо ташаббуси мамлакати мо мақоми байналмилалӣ гирифтааст, самимона табрику шодбош мегӯям. ба хонадони ҳар як фарди кишвар саломатӣ, осоиш ва иқболи баланд орзу менамоям. Наврӯз ҷашни бузурги қавмҳои ориёӣ, яъне ниёгони тамаддунсози мо тоҷикон мебошад ва таърихи беш аз 6000 сола дорад. бо гузашти асрҳо ин оини зиндагибахш ба қаламравҳои дигар паҳн гардида, ба ҷашни дӯстдоштаи мардумони гуногун табдил ёфт. зеро Наврӯз ҷашнест, ки табиати мардумию оммавӣ дошта, миллату халқиятҳои мухталифро сарфи назар аз нажод, забон ва дину маҳсаби онҳо гирди ҳам меоварад ва ба онҳо шодиву нишод мебахшад. сабаби аз ҷониби бисёр кишварҳои ҷаҳон дастгирӣ ёфтани пешниҳоди Тоҷикистон ва соли 2010 бо қаъдномаи Маҷмӯи Умумии Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалӣ гирифтани Наврӯз маҳз дар моҳияту табиати мардумӣ доштани оинҳои ин ҷашни фархунда мебошад. мо тоҷикон ифтихор дорем, ки ин ҷашн ҷаҳонӣ гардид, вале бештар аз он ифтихормандем, ки ба шарофати истиқлолу озодии имрӯз дар кишвари мо Наврӯз бо шукӯҳи хоса ва хушҳолии хурду бузурги мамлакат таҷлил мегардад. ба ин маънӣ метавон гуфт, ки Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. дар баробари ифтихор кардан мо бояд таърих ва суннату анъанаҳои наврӯзиро бештар омӯзем, онҳоро ҳифз кунем, густариш бахшем ва дар ҷаҳони пурмоҷарои кунунӣ ба аҳли башар беҳтар муаррифӣ намоем. бо умеди он, ки Наврӯзи имсола ба қаламрави маҳбуби мо пешрафту дастовардҳои нав хоҳад овард, тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон ва ҳамватанони бурунмарзиямонро бори дигар ба ифтихори ин ҷашни фархунда табрик гуфта, ба ҳар яки онҳо тандурустӣ, рӯзгори осуда ва барору комёбӣ орзу менамоям. Наврӯзатон муборак, ҳамватанони азиз.